ҳамдиёрони азиз 22 июни соли 2024 қарор дорем дар ангурбоғи ҳоҷи бобо ҷамоат деҳати пушинги ноҳияи Данғара деҳаи дилнишин ва мебинем ангурҳои ки ҳоҷи бобо бо дасти худашон обод кардан ангурзор кардан дар як замини беобро. Мана ҳамина бинед ягон мартиба об додагӣ нест. Хай боғ ҳозир дар нашномои хуб қарор дорад, лекин баргаш аллакай обте гуфта истодааст. ҳозир аз ҳоҷи бобо мепурсем барои чӣ об надода истодан. Дар инҷа дар 0.5 гектар дарахти ангур буданд. Ман ҳоли пешниҳод кардам ки агар инҷа об гузаронанд обтиян, соли оянда инҳоро мо пайванд кунем дарахтҳои беҳтарине ки мо аз хориҷи кишвар бо имсол овардем, дигаргунӣ кунем то ин ки боғашон бозоргиру бозоргузар шаваду кишмишҳои беҳтарини дунёро пайванд кунем. ҳоҷи бобо салому алайкум бо як бори дигар. Ана ин дар 50 гектар шумо шинондед, ҳар як чанд ба чанд шинондагӣ ҳастед? 50 сотиқ. 4 ба 5. бениҳоят нақс кардед. Баъд гӯед ки барои чӣ ин толи об додагӣ нест? Ин беоб мешавад ё ки об метиҳед? об метиҳед. Яъне ки навбат қати ҷамъ када оба метиҳеду аз об танқисӣ мекашед? Биёяд об танқисӣ мекашед. ин 4 сола дарахт аст. ба ҳар ҳол дар 4-солагиаш нағз асту. Шумо оби қатраги ҳам мегузаронед имсол? ҷубор қати об метиҳед. ҳама оби майда як сар метиҳед, ҳам дар бочка ҷамъ мекунед, аз ҳамун 5 километр овардагиатонро, баъд инҷа сар метиҳед камкам. ҳоҷи бобо агар ин оби қатрагӣ гузаронед, оботон бо 50% дигар 60-70% оботон эконом мешавад. ман дар фикри ҳамем ки ангур ина 4 сола шудааст, қатрагӣ чиз када метавонад ё ки набошад? қатрагӣ беҳтарин мешавад. Агар шумо қатрагӣ кунед, агар ба ҷои 200 литр об 50 литр об қати ҳамин таъмин мекунед. ҳар як дарахтро дар назар дорам ман. Шумо агар ба ҷуборӣ тед, агар оби шумо вай тараф меравад, ҷои нодаркорӣ меравад, қатрагӣ дар бехаш мечакаду. Агар ки бисёр гӯяд ки даркор бошад, гирдаша агар гуфтанӣ бошед, шумо аз ду тарафаш гузаронед. Аз ин тарафаш, аз ин тарафаш оби қатрагӣ гузаронда, аз 1 2 3 4 аз 4 ҷояш тугмачаи оби қатрагӣ монед. ҳоҷи бобо фаҳмиде? Ва шумо обар рост ба решааш роӣ мекунеду. оби шумо экономи шумо аз 5 километр пул харҷот када об овардеду, оба инҷа истифода ба реша камтарак хатоӣ карда истодед. шумо оба дар бочка ҷамъ мекунед. оби қатрагӣ ду шланг мебиёред ва аз 4 тараф дута он тараф, дута ин тараф ҷои чакидани об мемонед. майнашме беҳтарин мешавад. ман ба шумо аниқ гуфта метавонам ки ин беҳтарин мешавад. ҳоҷи бобо ҳамхе кунед, агар ҳамхе мешавад. мана тагаша шумо шудгор кардед, беҳтарин кардед, мана беалаф кардед, мана хушӯй кардед, ҳамаш нағз. лекин ҳамин камобиш аллакай маълум шуда ки баргош ки об гуфта истодааст. ҳоҷи бобо майнашме аллакай ду об дер кард содед шумо. аллакай ду об дер кард содед шумо. ҳамдиёрони азиз, мана мо ҳамихра омада аз пирҳои кор дарс меомӯзем, ёд мегирем. ин чӣ сорт аст ҳоҷи бобо? ҳамин чилики сафеди маҳалле. ангури хуб асту, ваяш бисёр аст, конкуренташ ки бисёр аст. шумо ина фурӯхта қиндаст дар бозор баъд 1 сум 2 сум мефурӯяд, 3 сум мефурӯяд ки ин барои кирои меҳнат нест. ангурои беҳтарин кардан дар кор ки нархаш қиматтар истад, ки меҳнати шумо кирои ҳамин вай бошад, кирои кори шумо кирои меҳнат бошад, пули меофтагитон. ҳамдиёрони азиз, мана мо ба ҳоҷи бобо якҷон ташаккур мегӯем. ҳоҷи бобо ба шумо раҳмат барои ин қадар меҳнат, барое ки ҷавонони мо аз шумо ёд мегиранд. ҳоҷи бобо худо хоҳад, мана мо ангуротонам бинед чӣ хушрӯ касал надорад. инро дору задагӣ албатта хушош касал надорад, ягон касал нест. хомтоки хушрӯй кардагӣ, мана хомток кардагӣ касал нест. ҷавонон ёд гиретон аз пирҳои кор ки мо ҳаста. ҳозирашта зиндаву соқ саломат. манам хел баъди набинед ки мобайн ба рост ҳамаш алиф бони рост. баъзе боғҳо мере каҷу клеб аст. мана рост ки кардед, ин худаш сутун мешавад.
ман ҳамин баъди 2 сол пас ин чунон сахте мешавад ки ғаф шуда худаш сутун мешавад. ҳоҷибо худаш сутун мешавад. бо ба ин сутунҳои сафед битонӣ ёрдам мешавад. дуруст дуруст. агар шумо инро дарҳо мобайни сутун мешунондед бо беҳтар буд. мобайни 2 сутун мешунондед агар қатори сутунқатӣ бо беҳтар буд. инҷа трактор ба ҳазур рафта меомад. ҳар трактори майда доред ба ҳазур рафта мебиёд. ҳоҷи боба ба шумо умри дароз, сеҳату саломатӣ, умри бо баракат. раҳмат ба шумо ки ин қадар меҳнат мекунеду ҷавонона ёд метед. ёд гирифтодед охи поколени ёша шумо? البته دیگه раҳмат ба шумо. хоб якҷон ташаккур. من سلام хоб раҳмат.